афзалияти ороишдиҳӣ барои девори хона бо фасадни плитаҳо. вақте ки девор аз худаш шур, нам, тар ё захм бирорад, ҳар намуд фасада ҷазир мекунад. вақте ки шумо фасадни плита задед, девор ба каркас мезанед, яъне аз река ё аз профил каркас мезанед, мобайнш ҷой мемонад ва захм мебирорад, шур мебирорад, ин ҷазир намекунад ва фасади девори шумо хушрӯ мебирад ва метавонед мобайни фасад кати деворба утеплит карда ягон пенопласт ё ки минимата партофта равед аз хунукӣ, аз гармӣ. ин бисёр чизи хуб мебирояд. барои истеҳсол кардани ин гуна фасадни плитаҳо мо ба даркор мешавад мани ин гуна қолапо аз каучук, аз ринзин мешавад. яъне ин 7 сол гарантия метиҳад. квадраташ $190 аз шаҳри Андиҷон агар заказ кунед, барои шумо Тоҷикистон расонданаш бепул мешавад. шумо метавонед аз як намуд қолаб 15-20 намуд ассортимент карда бибироред мешавад. яъне ин 20,000 ё ки 30,000 сомон кати ҳамин кора сарф кунед мешавад. ва барои ин бисёр чиз даркор не, яъне якта навесчаи майда, якта мешалка, вибрастол ва дута коргар бас, яъне дар шароити хона сарф кунед мешавад.